гуфтаги бадан ки шон шидак тамом медод бачои пешемон яне ки ба лимон чой. Идо камбағал бача миёя ба стили бой. Салом алейк касое ки имрӯз дуре най ватан. Шуморо фаромӯш накардем ягон лаҳза ҳатман. Дар ёди мо ҳастай ҳар лаҳза миёем пеши рӯ. Мо ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем мастай бо хушрӯ дар ёдомон. Ҳамаи чизо мешавад сохранить касое ки дар қадам мезанем нам. Телефони ту мара ғам мета. Айби телефон бачо, айби мане. Аз ин палёт шумо? Набор аз ин палёт. Палёт дамонҷа мардум бача чора кун не брат. Ман дам мардум чикор. Мониш палёт. Ҳамин селери канадошти? Не, ҳамин зура бато. Е. Кайшон я баъди ошиқӣ ба номи Сурайё хон. Эра барои Сурайё гуфтияму бародар ки сухан кард пештар дар инами мобайни иққа халқ баробар мо ҷавоб метем баробар бои ҷамъ мехонем чӣ зеракӣ мекунем аму чиза метонем идов да пешмон чои лимонови ардуши мегзара братка дурам бошӣ такимо бошӣ аи тарафи шӯра меша камтар ҳуш ба гап мерава хай ҳеҷ гап неста братка марда бояд фаҳма мард касое ки лайк нои дора шумо дард бетни ина лайки ма ба нос барои ту бошӣ касе ки қатъи мо ҳастай мебардорем даста не ки бардоштан набошарам нашавем бо хаста ай шумо фақат як чи дар кор мондани лайк ки инстаграм бичаспа вақте мерава байт кайф садо мета айдрун репе ки бо дар гӯш мемона чизе ки намешава ҳеҷ вақт фаромӯш киргана ай ёдат набро. Салом алейкум Қирған, салом алейкум Тоҷикистон, салом Кулоб ватан, салом касое ки аю тараф мехонен мора аю тараф ё ки шумо мебинен мора. Ҳозир дар сарми Кобулем, дар шоми Кобул меҷада овоз аюса садо мета ранги булбул не ки фақат музикаи афғонӣ мераса. Рости гап мадаву қан намепора ма мегум ранги мат шонам сиқати доктор рӯпарӯ монай макс касе ки қати мо ё ки лайк ҷиқи дёвар доштааст касе ки ай ғариби Турсия Америка касе мора дидест ай барои шумо ай лирика бари шумо сата не идов мебардорем чанд сата не ки идов садқа мешам ина милимон чоя от души братану бо салом касоида ки гуфтагӣ будам шон тамом ина шонаи сар пайдо шид ина шон омад майдон идов якта якта ҳаматона метем нишон идов ба ҷанг не идов ба тарифу тага не идов реально нишон метиҳем мо таланта би касое ки аю тараф Ҳиндустон модам иҷа бисёр мешава ҳарф лучи ман нахонам комментотонау хубтарай барое ки. Салом алейк мардуми Кулобу Қирғану Восе, салом алейк касое ки қатъи мо биден местен, салом алейк Панҷакен, салом алейкум Хуҷан, салом алейк ғариб бача ранги бача ёчам теда уважение аюсекн подтверждение шон тамом намеша иншолло ки мерава бо долга ҳамиҷа даема каса мемонем точно мо давом метем чизера ки вардоштем боло пустай қафу гапа чап кунан мона бала боло мон гап задан бигиран мон мора бизанан пас мон овоза кунан ки шонем се шикаст.